салом занҳо ва хоҳрони азиз, умедворам ки хубу тансият ҳастед. Дар навори имрӯза мехостам оиди хаста шудан ё ин ки тез хаста шудан, тез монда шудан. Бисёриҳо ҳангоме ки пагоҳи рӯзӣ мехезанд, аллакай мондаанд. Бо забони дигар агар гӯем хроническая усталост, сабабҳои он ва чӣ тавр онҳоро бартараф кардан мумкин аст ба шумо маълумот диҳам. пеш аз оне ки наворро шурӯъ кунем, мехостам ба шумо бигӯям ки ба ғайр аз YouTube саҳифа, инчунин мо дар Telegram канал низ фаъол ҳастем, яъне шабакаи худро дар Telegram дорем. Ссилкаашро дар зери навор мегузорем ва каме ҳам бошад дар Instagram низ фаъол ҳастем. Ссилкаашро дар зери ҳамин навор мегузорем. Дар омада обуна шуданро фаромӯш насозед. бисёри занҳо мушоҳида мекунанд ки ҳангоме ки пагоҳи рӯзӣ аз хоб мехезанд, аллакай мондаанд, яъне хастаанд, хуши кор кардан надоранд ё ин ки беҳад хоболуд ҳастанд, наметавонанд ки ягон корро то охир ба анҷом расонанд, ё ин ки ҳамон хастагие ки бегоҳи рӯзӣ доштанд, ҳамон хастагӣ то ҳол истодааст. сабаб дар чӣ аст ки зан ба чунин ҳолатҳо дучор мешавад? бо забони дигар ин нишонаҳоро синдром хроническая усталости ё ин ки хроническая усталост меноманд. сабаби якуми чунин ҳолат ин камхунӣ мебошад. бисёриҳо вақте ки ташхис мегузаранд ё ин ки анализ меспоранд, ташхиси хун мегузаранд, танҳо сатҳи гемоглобини худро мебинанд, яъне таҳлили умумии хун мегузаранд ва дар он ҷо ҳамааш нақс мебарояд. дар ин ҳолат бояд ки шумо чӣ кор кунед? Бояд ҳатман ферритин ва сивороточное железаро супоред. чунки мешавад ҳолатҳое ки сатҳи гемоглобин дар ташхисҳо нақс нишон медиҳад, вале ферритин ва сивороточное железа бениҳоят кам аст. барои ҳамин ташхис гузаштан танҳо сивороточное железа ва ферритин ин ҳатмӣ мебошад. танҳо дар ин ҳолат муайян карда мешавад ки дар ҳақиқат оё шумо камхунӣ доред ё ин ки не. вақте ки зан камхун аст, на танҳо хастагӣ, монда шудан, хоболудӣ дида мешавад, инчунин рехтани мӯи сар, асаб хастагӣ, беҳолӣ, бемадорӣ низ дида мешавад. оиди камхунӣ, намудҳои камхунӣ ва чӣ тавр онро табобат кардан дар канали мо навори алоҳида аст. шумо метавонед дар он ҷо низ оиди камхунӣ маълумоти пурра бигиред. дуюм сабаби тез монда шудан ё ин ки тез хаста шудан, хоболудӣ, ин норасоии витамини D мебошад. оиди витамини D дар канали мо бениҳоят маълумотҳо бисёр дода шудааст. метавонед дар омада наворҳои моро тамошо кунед. норасоии витамини D дар занҳо хусусан бисёртар баъд аз таваллуд дида мешавад, ё ин ки тарзи ҳаёти солим намебаранд, хӯрокҳои лозимиро истифода намебаранд. аз ин рӯ ҳар як зан бояд ки истифодаи витамини D-ро фаромӯш насозад, инчунин ташхис гузарад ва сатҳи витамини D-ро дар организми худ муайян кунад. сеюм ин вайрон шудани кори гормонҳо. вайрон шудани кори гормонҳо на танҳо ба задержка, яъне бенамоз нашудан оварда мерасонад, инчунин метавонад ки ба хастагӣ, монда шудан, беҳолӣ, бемадорӣ низ оварда расонад. хусусан вайрон шудани кори гормонҳои ғадуди сипаршакл. барои муайян кардан на танҳо ташхиси ултрасадо гузаштан лозим аст. барои муайян кардани кори гормонҳои ғадуди сипаршакл, махсусан бояд гормонҳои ғадуди сипаршаклро супоред ва кори гормонҳоро дар организми худ муайян кунед. инчунин аз ҳад зиёд будани эстроген, прогестерон дар организми зан ё ин ки гормонҳои мардона низ ба ҳамин ҳолатҳо оварда мерасонад. чорум ин хоби нодуруст. бисёриҳо гумон мекунанд ки ҷои хоб ягон хел алоқамандӣ надорад ба монда шудан ё ин ки хаста шудан. баръакс, аҳамияти бениҳоят калон дорад. дар вақти хоб дар организми инсон гормони махсус мелатонин, яъне гормони хоб ҷудо мешавад. он гормон организми инсонро аз стресс, мондагӣ, асабхастагӣ муҳофизат мекунад. ҳама мондагиҳое ки дар давоми рӯз бо шумо шуд, ҳамаи онҳоро бартараф мекунад. иммунитетро бақувват мекунад. организми инсонро аз клеткаҳо, яъне ҳуҷайраҳои онкологӣ ё ин ки рак муҳофизат мекунад. кори тухмдонҳоро беҳтар мекунад. кори ғадуди сипаршаклро низ беҳтар мекунад. аз ҳамин рӯ вақте ки ҳангоми хоб хонаи хоби шумо ё ин ки аз ҳад гарм бошад, ё ин ки аз ҳад хунук бошад, ё ин ки равшан бошад, шумо нағз хоб наравед, мелатонин камтар ҳосил мешавад. миқдори даркорӣ ҳосил намешавад ки то ки ҳамаи ҳамин ҳолатҳоро бартараф кунад. мелатонин истеҳсолаш аз соати 10 шаб шурӯъ мешавад. аз ҳама бисёртар соати 12 то 3 шаб истеҳсол мешавад. аз ҳамин рӯ вақте ки шумо шаб бисёртар дар телефон мешинед, кино тамошо мекунед ё ин ки хоб намеравед, шаббедорӣ мекунед, ин ба кори мелатонин халал мерасонад, яъне миқдори зарурии мелатонин ҳосил намешавад. аз ҳамин рӯ вақте ки шумо пагоҳи рӯзӣ мехезед, гӯё ки аз хоб сер накардаед, гӯё ки мондаед, асабхастаед ва бениҳоят хоболуд ҳастед. аз ҳамин рӯ пеш аз хоб ба хонаи хоби худ бениҳоят аҳамияти ҷиддӣ диҳед. хубтараш мешавад ки 1 соат пеш аз хоб
тирезаи хонаи хоби худро бикушоед, то ки ҳавои тоза дарояд, яъне хона салқин шавад. Дар телефон бисёр нашинед ва кӯшиш кунед, ки дар хонаи торик хоб равед, чунки миқдори зиёди мелатонин маҳз дар торикӣ ҳосил мешавад. Ва ниҳоят сабаби панҷум ин диетаҳо мебошад. Бисёриҳо вақте ки диета мекунанд, кӯшиш мекунанд, ки аз ҳад зиёд хароб шаванд ё ин ки аз ҳад зиёд фарбе шаванд. Ин ба кори тамоми организм зарар мерасонад, кори тамоми организмро вайрон мекунад. Мубодилаи моддаҳо вайрон мешавад, кори гормонҳо вайрон мешавад ва метавонад, ки ба чунин ҳолатҳо, яъне хастагӣ, монда шудан, хоболудӣ оварда расонад. Бисёриҳо бегоҳи рӯзӣ баъд аз соати 5 хӯрок намехӯранд. Ин тавр кардан дуруст нест. Чунки агар охирон хӯроки шумо соати 5 бошад ва шумо соати 10 шаб хоравед, то ин қадар вақт хӯроки шумо ҳамааш ҳал мешавад. Организми шумо боз хӯрок талаб мекунад, миқдори зиёди глюкоза сарф мешавад ва организм худашро нороҳат ҳис мекунад. Аз ҳамин сабаб мешавад, ки вақте ки шумо пагоҳи рӯзӣ мехезед, миқдори қанди хуни шумо бениҳоят паст аст ва шумо худро хаста монда ҳис мекунед. Хубтараш мешавад, ки охирон хӯроки шумо 2 ё 2.5 соат пеш аз хоб бошад. дӯстони азиз, умедворам, ки навори имрӯзаи мо заррае ҳам бошад ба шумо кӯмак мерасонад ва ҳамаи ҳамин ҳолатҳои шуморо каме ҳам бошад бартараф мекунад. Агар навор ба шумо писанд омада бошад, чун ҳар вақта комментарияҳоро дар зери ин навор гузоред. Саломат бошед.